салом алейкум, дӯстони азиз, номи ман Аюб. Бародару бисёриҳош менависа комментария ки Исоқ Файёб пуст мардум бидурӯҳ эфир, ахорат накунад. Кӯшиш кардам, дӯстони азиз. Неки уже невозможно. Шумо бифаҳмед, дӯстони азиз. Иқболи какашка вчерашний бромада направо налево. Ойлоиш мамаш фоҳиша ҳастанд, ҳамашона бурда зино карданд, фарзандонтона бурда зино карданд. Як бародар ай Москва занг мезана 55 сола, мега ман медонам чӣ гапай. Хатои калоноа мо. Ман хапам 55 солаам. Мада кор кардам. Хап шукр бигин мега. Додар ту бача меша мега, ба пеш мега. Шукр бигин, во курнама кан. Давлат бин мега. Худоҷон мега ҷаноб буна 100 сола кна. Ман чӣ азобой кашидам, неки ҳози гап зам дар рӯи худам туф мекунам. Мардум дигар тоқати надорад. Ту ки ҳасти ки? Оила як дигара мебурад фоҳиша мегӯяд. Ки аст? Як далбаёб, як оқибпадар, як лаънатӣ, як синсатана дьявол. ғусл аст. Чӣ гап аст ин? Садҳо зангай ай дуруни ҷумҳурии Тоҷикистон. Ай ғарибо, ҳамаш кабирира, мардакои калон ҳастанд. Ҳамаш кабирира дашном мекунанд. Ҳамаш бумбара мегаам одам. Беномус, дӯстони азиз, як клоун, як калабок, ҳамун нури гапи хуб зайга, калабок. Бой медура комментария дастгирӣ мекунанд. Саволи ман и назатиё хоинои крисо ҷавоб додан наметавонанд, некрезанд. ҳози ҳай як словар қабидагиам ҳами занг мезананд, мегӯм дар ҷои ислом гуфтагия ки зани мусулмонон пас заданд. сар аз телефонша мекушанд. Чӣ ай саволи ман шумо мегирезед? аввал занг мезананд, соатҳои соат ақурат мекунанд. ҳай душон мекунам. занг мезананд, мегӯм ки ҷои ислом да. гуфтагия ки хорошо, шумо Тоҷикистон рӯи дида надоред. Хорошо, дар ҷои ислом гуфтагия ки зани мусулмона пас бизанед, телефона мекушад. Механдад хелаш. Муҳаммад Иқбол ба саволи ма падарналат. кусок говно вчерашний. ғусл, мраз, вирус, оқибпадар. дар ҷои ислом гуфтагия аст ки зани мусулмона пас задан. дар ҷо гуфтагия аст. ман ҳамаи шуморо гуфтаам, крисо, хоино, европейские проститутка негодяй, ҳаматон гуфтаам. дар ҷои ислом гуфтагия аст. чӯ пас мезанед зани мо тоҷика? беватано, мусро, чортико. шумо направо налево шумо ғусл ҳастед, негодяён, мразо, крисо. бо якаш недовольня ки ман ёра крисашон мегӯм. не только шумо криса ҳастед. касе ки хати шумо гапи хуб мезанад, салом алейк аст, ван криса ҳастанд. хорошо? чисто крисаен шумо. шумо беватан ҳастед. шумо миллат надоред.